ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмур азия. имрӯз пешкаши шумо 6 гови зотии сершир пародни пародҳои голштену чорнипёстра говҳои зотӣ пешниҳод мекунем. боз як эълони дигар, як бародармон шогирд бигема мешава, канал шикоидагия дар ютуб мехоҳад ки дар ютуб фаъолият куна, пешравӣ куна дар соҳаи чорва. худаш одами бозорай. дар каналаш ҳар ҳафта говҳои фурӯшӣ мебурора, молҳои фурӯшӣ, чӣ гови гусаладор бошад, чӣ буқача бошад, чӣ ғуноҷин бошад, метавонед муроҷиат кунед. закасам карда метавонед бо даставкаш метавонед муроҷиат кунед. номи канал Осир ТВ, силкаш дар описание ва дар комментарий закрепид кардагиай. бодроен бародарам дастгирӣ кунед. аз номи канали ма дар комментарияш салом бинависед. саломат бошед, сарбаланд бошед. видеоро то охир тамошо кунед. 6 гови гусаладор ҳаст. ҳамаш говҳои гарантини шириш, саломатиш ҳамашда ҷавоб мегӯяд. на бародаро гови галштени тозай дуюм гусалашай. ин гусалаш абоқаи айшир парода монда будем. 6 айшири тозае зоида додай. гусалаш ғуноҷинчай 21 рӯза шуд, 22 рӯза шуд. инам хелай 20 литр шир дорад. 15-17 литр беғайр аз гусалаш меҷӯшем. бояд ҷӯшиданоша нишон метем. аҳлию осонҷӯшӣ касе мегӯяд раҳман мегӯяд. са ҳама тараф ҷавобгӯяй. якум гусалагиштаи ферма баромадагиай. рақамҳои ферма задагишай 494 рақам дорад. бародаро иншоаллоҳ ба ҳама тараф ҷавобгӯяй. иншоаллоҳ пулуш ҳалол одам мегирад. гусалашай худша боло мешавад. иншоаллоҳ нархш бошад 23000. бо муомила дорад. доставка ҳам дорад. бародаро на бародаро ҳануҷини голштени якумзой. ин гусалаш ноҷинча авачаш калапалаш на синаҳош ягор мечишем. аҳлиш хоридану саломатию ба ҳама тараф гарантия дорад. бо доставка ҳам дорад. нархш бошад 15000. муомила дорад. бародаро ноҷини чорнапёстраи фермагӣ якум гусалашай. гусалаш буқача 15-16 литр шир дорад. беғайр аз гусалаш 12-13 литр меҷӯшем. агар тарбияи соз дошта бошад 15 литр беғайр аз гусала меҷӯшад. аҳлию осонҷӯшию хӯрданаш ба ҳама тараф ҷавобгӯяй. касе мегира иншоаллоҳ барака меоина. бародаро ҷӯшиданошай. ҳама хе аҳли осонҷӯшай ки ҷанвар як гӯдаг меҷӯшашай. касе мегира барака меояд. иншоаллоҳ иншоаллоҳ тарбияи хуб кунад то 20 литра шир мегирад. иншоаллоҳ нархш 19000 ай. бо муомила ҳам дорад. иншоаллоҳ занг зана. иншоаллоҳ муомила ҳам дорад. бародаро гови голштени фермагӣ сеюм гусалашай 30 литр шир дорад. 25 литрда гарантия дорад.
ба любой ҷо дастафкаам дорад. нархш бошад 27000 бо муомила дорад. не ғунуҷинчашай 1 моҳаю 5 рӯза 35 рӯза шудаги ғунуҷинуш не нофдора ки фасонаи ранг ё чаш иншоалло гов мешавад. хӯрдану саломатию ба ҳама тараф ҷавобгӯй. иншоалло касе мегирад барака меёбад. бародаро ғунуҷини сиёҳалаи тозаи гусалаи буқача дорад. як ҳафтаинаи 8 рӯзаам хеле шуд. чӯчӯбари фасон дорад. 10 литр шир дорад. ай 10 литр зиёда яка. 8 литр беғайр аз гусалаи шабу саҳар меҷӯшем. нархш бошад 13000 бо муомила дорад. ба любой ҷо дастафкаам дорад. ба гарантия яка. як меҷӯшем синаоша. чӯчӯбарш ин гусала кушад. бора карпати қирғизияй гусалаш буқачай буқачаи як ҳафтаина 10 литр шир дорад. сеюм гусалашай моли аҳли фасона. аҳли осонҷӯшай нархш бошад 13000 бо муомила.